дар ноҳияи шаҳринав мулоқоти намояндагони прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маркази исломшиносӣ назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ходимони дин ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандии ноҳия баргузор гардид. Баромадкунандагон сиёсати созандаву бобарори Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро асоси пешрафту тараққиёти ватан ва ташаккули маънавию касбии шаҳрвандони кишвар маънидод намуда, паёми сарвари давлатро ҳамчун як роҳнамо дар пешбурди фаъолияти ҳаррӯза мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. шароити нигаронкунандаи ҷаҳони муосир ҳар як фарди солимфикру ватандӯстро тақозо менамояд, ки бо дарки масъулияти дучанди шаҳрвандӣ дар ободии меҳан ва ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ саҳмгузор бошад. зеро зиндагии пурсаодат, осудагии ҳар оила ва пешрафти ҷомеа аз тинҷиву оромӣ ва истиқлоли давлатӣ вобастагӣ дорад. таъкид гардид, ки насли калонсолро зарур аст то наврасону ҷавононро дар роҳи дурусти ояндасоз тарбия намоянд ва ҷиҳати пешгирии гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ роҳ надодан ба зиёдаравию хурофотпарастӣ, ҳидоят намудани насли наврасу ҷавон ба роҳи ватандӯстию меҳанпарастӣ ва ба хизмати модарватан ҷалб намудани онҳо, инчунин ҳифзу ҳимояи манфиатҳои давлат ва арзишҳои миллӣ таъсиргузор бошанд. зеро дар сурати паст будани фаҳмиш, раванди зудтағйирёбандаи авзои ҷомеаи имрӯза метавонад дар мафкураи ҳар фард таъсири бад расонад. гуфта шуд, ки сокинони мамлакат бояд дар атрофи сиёсати роҳбари давлат муттаҳид шуда, бо шукргузорӣ аз истиқлоли давлатӣ, оромии сартосарӣ сарҷамона меҳнат намуда, ба хотири ояндаи неку бо саодати ҳар оила ва афзун шудани дастовардҳои ватан ба анҷом додани корҳои хайру савоб саҳмгузорӣ намоянд.